салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров, канали Юрист Тиҷай. Ин як барномаи навай ҷавоб ба саволое ки дар камитара пешкаш кардагӣ будем. ҳозир мехонем ба саволотон ҷавоб мегардонем. фри нависад: сози хуби акай юрист саломатиё созан. Ҳамин саволи мада ҷавоб те. Мо як хона дорем, нимша ҳамсоя гирифтаниай. Ҳамсоя мегӯяд ними ин хона даври пеш ай мабуд, ҳуҷҷатош ба номи май. Ӯ ҳамсоя гирифтаниай метавонад ё ки не? ҳуҷҷат ба номи те ки боша, ҳамун замин ба номи те ки боша, вай гирифта наметавонад. рм навистай: ака ҳами аблава кай тамом мешавад? Мегуфтем аблава нав саршидоли камтар вақт равад тамом мешавад ахири моҳи ноябрда. Сулаймон навистай: акай админ ҳамин одамое ки хизмат рафтагӣ нестанд дар аэропорто мегардонанд, мегӯянд ҳамин гап ростай? Не, хеле гап нестай ки вақти хизмати ҳарбӣ кардагӣ набошӣ, ту ба ягон ҷо сафар карда натонӣ. алҳамдулиллаҳ навистай: салом алейкум бародар, аллоҳ нигаҳбонат бошад. ҳамин растамошкаи мошини 2010 сол боло мотор д чанд сум? Растамошкаи мошин мо чандин маротиба таъкид карда гуфтем ки ай тарафҳои Европа бошад 43%, ай тарафҳои Федератсияи Россия бошад 38% нархи ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб мекунанд амуро. Парвиз Салимов нависад: салом акай, худат як илтимос. Ман 1948 сомон маош мегирам. Отпускной чанд сум мешавад? Ай ту илтимос ҳамира мефаҳмондӣ. Намедонам ростига бародар. Зуҳрат нависад: акай соробон номерои мошина гаишникон мекунанд, дуруст аст ё ки не? Агар ту дар ҷои амро парковка кардагӣ бошӣ ва мумкин набоша, албатта ваё ҳақ доранд ки рақами мошинита снимат карда бигиранд. Растои паре нависад: баъдам ҷада чанд одамо дар бораи нархи права савол додиянд ки категорияи Б ё ки категорияи С чанд сомонай? Нархи права ака айнол ҳисоб кунӣ. Агар категорияи Бш 2500 сомон расход дорад, ки и танҳо дар як ҷо пардохта намешавад. 2500 сомона ту дар чанд ҷо тақсим мекунӣ? Бигем ҳамаш пули давлатӣ. Ай 550 сомонаш нархи мактаб шай, 400 сомонаш пули экзамен шай, 300 сомонаш пули экзамени компютери шай, бо уҷа духтур мегзари сурат мегирӣ, обши 2500 сомон меша қариб. Ва категорияи Б Цш боша 3700 3800 сомон мешавад. Раҷабов нависад: салом дӯстам, номеротан надодӣ, проблема дорам, хона рафтаистам, рӯзи ҷумъа як ёрдам дар кор буд, илтимос. Раҷу нависад: ака ман 5 сол пеш аз занам ҷидо шидам, та ҳозира аз ЗАГС ҷидо нашидам, фарзандам надорам. Аз собиқ занам ягон дараке нест. Як вақт шунавидам ки шавҳар кардаи, ман метавонам зан бигирам? Агар ки вай шавҳар кардагӣ боша ва даракаш набоша, метавонӣ барои суд ариза бинависӣ, ба ҳамун ариза ту айнав оиладор. Дарёи ишқ нависад: салом акай Сорбон, ҳамин духтар 2 ё 3 моҳ монда боша ба 18-солара мумкин аст ба розигии ҳамдигар ба никоҳи худ дарорем? Қонун иҷозат медиҳад ё ки не? Дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 168 омадагие ки ба шавҳар додани духтари ба синни никоҳ нарасида, яъне ки ба синни никоҳ нарасида аллакай 18 сола мешавад. ин модда дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 168 омадагие ки мумкин нестай. Ва боз ҳолатҳое дорад ки мисол агар духтар шароит надошта бошад, падар ё модараш зинда набоша ҳамун духтарака, ва ҳамун шахсияте ки ӯро ба занӣ мегирад шароите дошта бошад ки ай уҳдаи ҳамун зиндагии духтар буброяд, баъдам ба суд ариза пешниҳод мекунанд ҳардушон, ва судя даъватшон мекунад, ҳалнома мебарорад. Дар ин ҳолат 1 сол пеш ай 18-солагӣ метавонад ба шавҳар дода шавад. Ва агар ки ба синни шавҳар нарасида ӯро ба шавҳар бидиҳанд, мутобиқи моддаи 168 кодекси ҷиноятӣ ба корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё маҳдуд кардан аз озодӣ то муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад. Месси Лео нависад: саволаш камтар дарозай, дар бораи аблава тааллуқ дорад. Мақсади гапш ки аблава мебаранд намебаранд, дар ҳамун ҳолате ки ӯ қарор дорад, тра ба хизмати ҳарбӣ намебаранд мародар. ҳамин ҳолатера ки ту навиштаи дар ҳамин ҷа. Зафар нависад: салом акай Сорбон, як савол доштам. ҳамин талабаи мактаб мошин ҳай кардан ҳақ дорад агар 18 сола боша?
дар вақти дарс не, берун дарс мумкин е агар ки ба 18 солагӣ расидагӣ бошаву ҳуҷҷати ронандагӣ ҳатман дошта бошад. Мадина Тиҷаи нависаи раҳмати калон имкон бошад як канали моро дастгирӣ кунед. Муҳаммад Шарипов нависаи салом бародар, дар Тоҷикистон дар таможни Союз медирояд ё ки не? Оли аниқ нестай ва дар ин бора ягон маълумотам надорам. Каримов навистай дар бораи ҳамин ҷавоное ки ҳозир корчазанӣ мекунанд чӣ гуфтанӣ ва қонун дар бораи ҳамиё чӣ мегӯяд ки беҳад бисёр шидаи паъто ҳамаш корчазан шидем. Қонун дар бораи на танҳо ҷавонон, шахсиятое ки ҳамин корро даст мезананд, мақсад предметҳое ки монанд ба силоҳ истифода мебаранд, яъне ки ҳамин корчаро дар назар дора ё ки ягон дигар чизое ки ҳамин ҷавонҳо истифода мебаранд, мутобиқи қонун дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 дар қисми 3 омадагӣ дар бораи ҳамин авбошие ки бо истифодаи силоҳ ё предмет ба сифати силоҳ истифода бурда мешавад, мақсад дар ҳолати рецидивӣ хавфнок ё махсусан хавфнок содир шудааст, ба маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 сол то 7 сола ҷазо дода мешавад. Яъне ки ҳолати вазбиншаи дар назар дора, корча хати мезана ё ки мемраҳа ва мефавта, ҳамин ҳолатҳоша дар назар дора ва ин моддаи 237 қисм дора, яъне ки 3 қисм дора, якум қисм дора, дуюм қисм дора, сеюм. Қисми якаш ҷарима карда мешавад ва қисми деш ай 2 сол то 5 сола, қисми сеюмаш ай 5 сол то 7 сола ай озодӣ маҳрум мекунад. Файзалӣ нависаи муборакӣ омади аблаваи тирамоҳина. Навсор нависаи салом ака, дар саволи мо ҷавоб наметӣ менависем, дар бораи вай чӣ бояд кард? Як видео кун. Дар бораи чӣ гуфтаӣ? Номаълум. Шамсиддин нависаи бародар, ҳамин галубоиҳо ё ки лесбиянкаҳо мутобиқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ё ки не? Чунки дар ҳозиравақт дар раҳрӯ ё ки дар шабакаҳои интернетӣ ҳамин касо ба чашми мову шумо бисёр мерасад. Оё қонун ҳамёро ҷазо метиҳад ё ки не? Албатта қонун ёро ҳам ҷазо метиҳад. Ҳамин шахсиятое ки ту номбар кардӣ, дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 139 да омадагӣ дар бораи ҳамиё, яъне ки ҳаракати зӯроварӣ дорои хусусиятҳои шаҳвонӣ, бачабозӣ, ҷимои зан бо зан, яъне ки лесбиянство. Ҳаминро дар назар дорӣ ту. Дар моддаи 139 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки қисм дора, ирам 3 қисм дора, дуюм қисмаш ай 5 сол то 7 солай, сеюм қисмаш ай 7 сол то 10 солай, якум қисмаш ҳолатҳо дора ки ё ҷарима мекунанд ё ки 2 сол то 5 сол ай озодӣ маҳрум карда мешавад мутобиқи моддаи 139 Кодекси ҷиноятӣ. Мо як барномаи дигар кардагӣ будем. Номи барнома никоҳи хештаборӣ дар Тоҷикистон буд. Мо дар ҳамин видео ҳамаша фаҳмондагием ки мақсад кира ба занӣ гирифтан мумкин нестай мутобиқи Кодекси оила. Ҳама ҳамёро кӯтоҳ карда оддӣ карда фаҳмондем, не ки бо дар ҳамин комментариҳои ҳамун видео ҳамун суханое ки ман гуфтагием ҳамаша фаҳмондагием дар ҳамун бора бо савол додагиам. Хоҳиш мекунам ҳамун саволое ки дар бораи духтарои холотон, дар бораи дигаре, дар бораи зангирӣ, ҳамун видеоро то ахирша тамошо кунед. Номи видео никоҳи хештаборӣ дар Тоҷикистон. То ахирша ҳамро тамошо кунед ва саволотон ҷавоб мегирем. Алимурод нависаи салом акаи Сорбон, як савол дорам. Мешавад ки худат дар Россия бошӣ ва права бигирӣ Тоҷикистон? Бидани худат ҳатмӣ дар вақти гирифтан. Муҳаммад Давлатов нависаи салом алейкум. Сози хуби акай, шумо як хоҳиш кардем ки суд ҳақ дорад ки хати никоҳа ба хоҳиши зан бе иҷозати мард бекор кунад. Ака 4 сол мешавад ҷудо шудагианд ва мард намехоҳад ай хати ЗАГС ҷудо шуданд. Хича зан оила барпо кардагиад, ака мехоҳад ҷудо кунад ай ЗАГС хича. Илтимос ҷавоб теважне ака ва гӯянд ки дар кадом кодекс иҷозат
иҷозата ё ки не? Илтимос. дар кодекси оилавӣ омадагиаш дар бораи бекор кардани акди никоҳи зану мард, яъне ки дар бораи акди никоҳи зану шавҳар дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиаш вақте ки во ба суд ариза менависанд, суд вайро муҳлат метиҳад. Дар ҳол акди никоҳи вайро бекор карда намешавад. мутобиқи қонун аз 3 моҳ то 6 моҳ муҳлати оштишавӣ ба ҳар ду тараф дода мешавад. дар тӯли ҳамин қадар вақт ки агар ваё ба ҳамун фикршон истоданд, аллакай ба хулосае меоянд ки мисол агар бигӯянд ки ҷидо мешаванд, бекор мекунанд. агар ки фикршон гашта бошанд, акди никоҳ бекор карда намешавад. ва ин ҳолатера ки ту гуфтаистай, мисол зан мехоҳад зан шавҳар кардагиай, мард намехоҳад, ин ҳолат аллакай бигӯем худаш бекор шудагиай, барое ки вай зан аллакай ба шавҳар биромадагиай. зоир намозов нависад: салом ака, 2 сол пеш як одама 10 000 сомон дода будам, гирехта гаштай, телефономона намебардорад. через суд ма чӣ хел кунам сума бигирам? ай ҳамон одам ту забонхат гирифтагӣ бошӣ, мераи суд ариза менависӣ ва забонхатта ҳамҷода нишон медиҳӣ ки ҳам хеле одам дар ҳақиқат ай ту қарз гирифтагиай ба намқадар маблағи пулӣ. Саидҷафар нависад: ака 3 бор савол додам, ҷавоб надодӣ. мумкин саволта ҷавоб додам, ту видеоро то охирша тамошо накардаӣ. дилшод нависад: бародар, чӣ бас саволи мада ҷавоб надодӣ? Саволи ма ине ки Рустами Эмомалӣ приказ бировард барои ҷугиҳо, яъне талбандагиро манъ кунад ё ки не? ман худам ҷугӣ ҳастам, мехоҳам ки талбандагиро манъ кунад. рости гап дар бораи ин фармон ман ягон маълумот надорам. агар ягон чи маълумот пайдо кардам, ҳатман дар видеои оянда хотиррасон мекунем. назрулло нависад: салом акаи Сорбон, ба саволи ман ҷавоб диҳ. ҳамин дар Россия бошам, ба хонаи моро поездка биёяд. ман худам метавонам маисн занг бизанам, гап занам, барои ки мегӯям билета сурат бигирен, рӯӣ кунен. ва ман 2 сол шуда омадам, не ки билет надорам. меша пешакӣ раҳмат. дар ҳолати ту набудан аллакай ваё ягон корам карда наметавонам. баъзан нафарот дар инҷа савол метиҳанд ки мо дар Россия қарор дорем ва ё меоянд падару модари моро ҷарима мекунанд, даъват мекунанд ба военкомат. ин кор ба рӯи қонун нест. наимов каримҷон нависад: салом алейкум, ҳамин симкартаҳои ба паспорти пешина доштем, маҳкам шиданд? оли не ба фикрам ки маҳкам нашиданд, оли намедонам. дунёи фонӣ дар бораи права нависад ки международния дар шаҳри Россия метавонам истифода барам ё ки не? пластикӣ боша метавонӣ истифода бурдад. сунат нависад: салом акаи Сормон, мо замини нокорам дорем, ҳар сол кишти пахта мекунем, давлат метавонад коранда бидорад? дар ҳолате ки ту агар замина холӣ бимонӣ, ҳам сол кишти пахтара накунӣ, метавонад. фарид нависад: салом алейкум, дар бораи растамошкаи нархномаҳои мошиноро мегуфтӣ, ба нархҳои мошинои Тоҷикистон. бародар, уҷада 1000 набуд номгӯи мошинои ҳар ятаи вай, ман намедонам ки нархш чанд сомонай. ҳамун фоизоша ма гуфтагӣ метавонам ки чанд фоизай нархномаи Тоҷикистон, хати ҳамун фоиза ҳисоб карда баъд ҷавоби растамошкаш мебарад нархш. ҳоҷӣ нависад: агар гаӣ манъ кунад, ронандаи нақлиёт дар кадом ҳолат фаромада ба назди гаӣ меравад ё худи гаӣ ба назди мошин меравад? аз рӯи қонун фаҳмонед. илтимос, боқӣ дар паноҳи худо бошед. дар кодекси гаӣ омадагиай ки мақсад вақте ки гаӣ корманди гаӣ ронандаро манъ мекунад, бояд ки корманди гаӣ худаш ба назди ронанда биёяд. дар ҳолате ки вақти ронандаро манъ мекунаву то муддати 3 дақиқаро ба назди ронанда агар ҳозир нашавад, дар ин ҳолат метавонад ки ронанда бо роҳи худша идоматия тай кунад биравад. ягон намуд ҷавобгарӣ надорад ва протоколам надорад. меҳрубон намозов: бародар, саволта метавонӣ дар вайбер бинависӣ? бо ҳуҷҷата тезтар ҷавоб метиҳем. та рақамҳои вайбер 501 33 86 33. муҳаммадалӣ нависад: акаи юрист, дар вақти ҳамхобагии шаби аввали домоду арӯс агар
арӯс нодухтар баромад. Писар метавонад номи духтуре, ки духтарро аз муоинаи тиббӣ гузарондааст, ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ шикоят кунад. албатта ки метавонам мо дар барномаи пештарам оиди духтургузарӣ пешаи ЗАГС кардан, яъне ки пешаи тӯй кардан суҳбат кардагӣ будем. Дар кодекси оила омадагӣ буд, ки ҳамаи духтургузариҳоро ройгонай ва шахсиятҳое, ки мисол ҳамин корро мекунанд, духтуро мегзаронандшон ай муоинаи тиббӣ, баъдан нодухтар буданша мефаҳма. дар ин ҳолат метавонад, ки агар аниқ дақиқ бидонад, ки ҳамун шахсият ай муоинаи тиббӣ ғайриқонунӣ амирам хеле кор карда, метавонад болои ҳавай дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ариза бинависад. Пётр нависад: бародар, ман маъруф ном дорам. Саволи ман ҳамия, ки дар Тоҷикистон барои ҳимояи худ пистолет дакмек карда мешавад, агар ки одами оддӣ бошӣ, раҳмат, сарбаланд бошӣ. Мумкин нест барои ягон чӣ пистолет дакмек кардан, гардондан. Аллакай ҷиноят мешавад. Дар кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ 2 сол то 5 сола озодӣ маҳрум карда мешавад. Бо қисм дора Ирон. Омон нависад: якай сорбон, ту безор намешавӣ? Фақат дар бораи аблава савол метиҳам. Ба худо бас кун. Хай айноми мо хоҳиш кун, ки савол натиҳан. охир Ҳакимов Салоҳ: бародар, саволта хушрӯ нафаҳмидам. Дар Вайбер саволта як бори дига пешкаш бикун. Абдулҳақов Комрон нависад: салом ака, ЗАГС надошта бошӣ, фарзанддор шавӣ, ба номи худат мешавад ё ба номи очаш? Албатта ки ба номи худат мешавад. Дар ҳолате ки фарзанддор мешавед, ЗАГС надорен, ҳамун ҷои ЗАГСхона барои мақсад метрискагирӣ барои кӯдактон мерем. Дар ҳамунҷа шумо барои ЗАГС надоштанатон ариза менависед, барои ҳуқуқи падаритона муайян кардан. Баъдан баъди ҳамун аризаро нависдан, бе ЗАГС фарзанд ба номи худтон мешавад. Файзулло нависад: қатъиян ми аблаватон безор кардем. Чӣ шумо он мардак нестед? Метарсед ай хизмат? Дига савол надорем. Хуб одами хуб будаям изҳор, мо фақат аблава безор кардем ҳаматон. Ураган нависад: дар бораи аблава набуд ки бародаро иҷа саволҳои додагира сум қатъи ответ мета. Як савол додам, ответша нагирифтам. Саволот мумкин такрорӣ буда, ё ки саволое ки ҷавоб намегирен, дар Вайбер бинависен, ҳамунҷода ҷавобтон метавонем. Чем дар комментарияҳо ҳамун саволотона повтор нависан, нанависен. хубш дар комментария саволҳои такрорира дар Вайбер бинависен. Дар комментария ҳамун ягон саволи нав боша, ҳамун саволотона нависдан гирен. ман дурам омадам мехонам такрорӣ набоша, ҷавобшо метиҳем. инак видеоро ҷамъбаст мекунем. бо ягон савол боша метавонед дар Инстаграм ё Вайбер, ё ки ҳамин поёни видеода саволи худтонро пешкаш бикунед. боқӣ сарбаланди хонаобод бошед. ҳама каса дар канали ма юристи ҷай подписатсия кунед. Худо